духтаракои хушрӯ хуш хабар нигоҳ кунед. Тамоми намуди доингои фасон. Ина гулои тигр, ина гулои мариамгулак, ҳазор намудаш. Ҳозир якта ба якта нишонтон метам. Сангои оригинали Сваровски кати 120 сомон буда, даётон астай. Ҳозир бошад ина акция рафтестай. Ай дита болои ай доставка як либосаш 100 сомон. Ина марамат сангои оригинали Сваровски. Вай қа хушрани гилмайдош овардена. Аҷоибот ина марамат ишаишда хушрӯ, ишаишда хушрӯ. Ай як гил чанд та расветка омадай. Ина касоне ки тиграк мепурсен, тигракҳошонам бинен ҳамаи цветош ҳастай. Мана нархошон бошад. Ишам ҳам хела. Ана ба касе ки бо ай 10 та боло бигире чанд сметен? Арзон мекунена? Оптовиш бо арзон будай духтарако. Ай дита боло бигирен, дита бигирен агар 100 сомон. Хулас ина ва иравинен. Чихе гулои хушрӯ. Гулошонда гап нест, фасонак медонам ки ин тигра бисёр мепурсанд. Ина диден салшам аст, бардобишам аст, ина салатови кабуд. Хулас расветкои хушрӯ дора. Баъд нигоҳ кунед. И зардам будай, зарчам будай. Ина кабутака нишон тиқа хушрӯ. Уна вай духтари акай ҳайталира. Мана ина диден гили анаваяй бисёриё мепурсанд. Ина ҳастай доимда сафедчам ҳастай, сафед мепурсанд. Ба духтаро ина сафед иглчам ҳастай духтаро. Мара хамошонам мемонам ку бинависен бо шумо да фаҳмонанд. Ана ина яй ку ана мира бурорда. И гили туркияй духтаро. Марҳамат ина гили туркиям дар кортон боша. Гили туркишам ҳастай. Бардовушам ҳастай. Ина хели цветчам ҳастай. Ира модаро да бисёр вақт мегиранд, барои модаро бисёр мегиранд. Марамат ина цветчам аҷоибот. Ина гилчамайдоям барои модаро хушрӯвай. Ина малина цветам бинен чихе фасон. Марамат ишаишда фасона, ишаишда фасон. Марамат духтарако беҳтарин варианто бо нархи дастрас барои шумо. Ина духтаро ина гилошонам гилои новинка, гилои фасон. Марҳамат диден чихе хушрӯ. Ҳамаш санги Сваровски ая? Ҳамаш сангои Сваровски. Ина оригинал, мана сафедчам ҳастай. Ята сиёҳ кушоен. Ина бисёриё сиёҳ меб. Ина поёндая. Ина поёна кушоенда. Ина духтарако сиёшам хушрӯ будай. Диден ина гилмайдак хоҳен гилои туркия ниё духтаро. Марамат аз иям ҳастай. Марҳамат ана иям чихе хушрӯ. Мана марамат ҳамаш духтаро кардомеша мегирен. Ина 100 сомон. Як либосаш 100 сомон. Ва медонен ҳар рӯзе бори нав мебиёяшона. Унаваям ҳамияя. Иқа хушрӯай малина, малина цвет. И ҳо анамра гилшая бурак нишон тен. Ҳози гили ваям нишон метам бинен да малина цвета духтаро. Чихе хушрӯ чай. Хулас ҳамаи ҳамино ҳозир акция рафтестай. Ина малина цвет игли майдашам аст. Ина гили итальянкашам ҳастай. Паплинакош ғавсан духтаро гарантияш кати шушта мепушен. Ай иравинен иқа хушрӯ. Шушта мепушен. Тамошобинони азиз. Марҳамат 100 сомон як либосаш доставка аз ди либос болояй. Уша малина ая? Мана иқа фасоная. Ҳозир ҳама малина цвет мепурса. Аз ами малина цвето нигоҳ куненда ҳар хела буромадай гулош. Ина кадомеша интихоб мекунен дар ва как доставкатон мекунанд. Беҳтарин интихоб бо нархи дастрас. Марамат муроҷиат кунен.